мусоҳибаи рӯҳонии турк Фатҳулло Гулен аст, ки 16 июн додааст. Ӯ эҳтимоли истирдодашро ба Туркия шарҳ медиҳад. Анқара аз Амрико хостааст ӯро ба Туркия истирдод кунад. Вазири умури хориҷаи Амрико Ҷон Керри гуфтааст, барои тасмим гирифтан ниёз ба исбот доранд. агар сухан дар бораи истирдоди ман равад, ман муқовимат намекунам. ташвише надорам ки ҳукумати Амрико тақозои Эрдоғонро қабул мекунад. вазири умури хориҷӣ ба изҳороти ӯ нармӣ нишон надод. вале агар манфиатҳои Эрдоғон ва Амрико ба ҳам оянд, ман маҷбур мешавам ҳиҷрат кунам. дар Туркия гирдиҳамоиҳо ба нишони тарафдорӣ аз раиси ҷумҳур Раҷаб Таyyip Эрдоғон баргузор шуд. ҳазорҳо нафар дар майдони Тақсим дар шаҳри Истанбул ва дар назди қасри президент дар Анкара ҷамъ омаданд. намояндагони Иттиҳодияи Аврупо имрӯз вазъи Туркияро дар Брюссел баррасӣ мекунанд. вазирони умури хориҷии кишварҳои узв аз Эрдоғон мехоҳанд ҳуқуқи боздоштшудагонро муроот кунад. ҳафтаи гузашта раҳбарони кишварҳои Иттиҳодияи Аврупо ҳимояти худро аз ҳукумати Раҷаб Таyyip Эрдоғон иброз доштанд, аммо рафторҳои баъдии ӯ боиси як қатор пурсишҳо шудааст. яке аз ин суолҳо талаби ҳукми эъдом ба исьёнгарон аст, ки Туркия дар соли 2004 барои мутобиқ шудан ба талаботи узвият дар Иттиҳодияи Аврупо онро мамнӯъ кардааст. вазири умури хориҷии Австрия гуфтааст, бозгашт ба ҳукми қатл дар Туркия қобили қабул нест.